кади бугӯ ё ки сроки паспортам гузаштай нав кадам ё ки бугӯ ки якум бор омадисам хаб кадай эстай анами одаморо ҷамъ кадай я нима кадисиян одаме ки паспортотона нав мекунин саволтон метан хаб ки эсодин паспортона я нима мекунад боядш мега ки мада переводчик дар кора мега салом дӯстони азиз бародаро гӯш кунед муроҷиати ма ба он нафароне ки тоҷикистон мерен ва номтон алиш мекунин барои омадани Россия яъне ки запретон монага номотон алиш мекардин ҳозир и плано намегзара бародаро хуб гӯш кунед бародаро видеоро шахсоне ки мерен номтон алиш мекунин ҳозир барои и коро ҷарима шудеса яъне ки штрафтон мекунан барои кор мебаранд чатки полисиона мемонанд ки номи пештарангитон мебурояд барои мо эҳтиёт кунед бародаро и қонун нав буровардаган ака и қонун уже тағйирот кард яъне ки ҳамин қонун уже буромад 100%. Ном талиш кади отпечатки пальцев хабинанда штрафот мегирам бо абрад нароид мекунам барои мо ҷони бефоида наканен хуб гӯш кунед одамое ки паспортотона алиш мекунед мебиёен ку ман худам недавно омадам дар мо вақти таможняра гузаштанда бисёр савол мешавад барои чӣ паспорта алиш кади мега хаб кадиана истода намита ман худам шоҳид будам дар онҷа хаб кадиана истода аминҷа дур мегум ки аммо тура пурсидеса ки паспорта барои чӣ алиш кади дута ответ дора бародаро барои паспорт алиш кадан бо диққат бошен вақте ки шуморо савол мета ки паспорта барои чӣ алиш кади бугӯ ё ки сроки паспортам гузаштай нав кадам ё ки бугӯ ки якум бор омадисам хаб кадай эстай анами одаморо ҷамъ кадай я нима кадисиян одаме ки паспортотона нав мекунин саволтон метан хаб ки эсодин паспортона я нима мекунад боядш мега ки мада переводчик дар кора мега сини аму пограничный мне нужен переводчик мега ба руси ку гап заеси қатиш ба руси гап задестай бо мега ки мада переводчик дар кора аҳаму дур мегум ки брат тура гуфтесай ки паспортет барои чӣ навай савол да ҷавоб бите ҳеч намега мегзари мере хаб мекунан меесан ҷамъ кадан я 10 одама ҷамъ кадан бурдан тафтишот барои ки паспорташон навай ва ё фақат як саволи оддӣ метан ки барои чӣ паспорти навай бугӯ ё ки паспортам срокаш тамом шудагиай ё ки бугӯ ки якум бор Россия омадастам барои паспорт навай ҳамин гапа намедонан хаб кадан нееста ба конечно мебарантон ису усу ҳамин дурги гуфтем бача тура гуфтеса ки паспорти барои чӣ навай ҳамин як савола ҷавоб бите мегзаре мери айму дур буромад аму пограничник мара гуфт ки паспорти турам навай гуфтам не нав нест гу биё ма рафтам паспорти мара гирифт ҳамин нигоҳ кард зад печата бигзар бура гуфт дигароро ҳам ҷамъ кадан бурдан барои ҳамо эҳтиёт чи намекорда саволи оддитон мета паспортон барои чӣ навай ҳамун савол да ҷавоб битин тамоми читон намега фарқш несай паспорти навай кӯҳнай бародароне ки гудакое ки кирм дорен дар дурунтон дору барои кирм тамоми шаҳрҳои Россия дастафкаш бесплатно гарантиш қатъия ба сабда муроҷиат кунед